Салом алейкум ба ҳама касое ки видеоро тамошо кардестин. Уже тамошо кардан ждаи канал. Вақте ки як видео дорам медонем ки канали нави ма ҳай. Ба хотире ки дина канали ма да якчанд ложни жалоб омад, канал ма маҳкам кардан. Инҷа чиқиб муас бачакое ки группа чанд тараф мешинад. 30-40 нафар дар ҷоя гуфти гапо жалоб шапа кардагам се видео пасанди ки будта дар бораи наркотикаи, дар бораи насилияи зарар расондан дар кӯдакҳои хеле жалоб кардагам ложне ки канали маро маҳкам кардан. Хотя ман намедонам ки увода чӣ мереса, ко ёки суме ки ман дар ютуб метам, ман намедонам киса ягон хонавода anu мегирам адам мета ёки апа бар ягон одами дига мерава кор мекунад ба мара сум мета ютуб ки жалобрӯӣ мекунад. Ман ҳайронам, если честно. И канали нама бародаро Шон ТВ аямат хоҳиш ба брат кадомет ки дастгирӣ мекунем блогерое ки қадиман ҳамкорӣ дорем ёки дига реперо дига пацане ки канал дорем, кадоме ки дастгирӣ карданем просто ҳамин видеоро поделиться кунем, силкаи маро бупартонед даташ. Оли бисёре одамое ки мақсад бо чихеб истифода мебаранд на ҳамин момент и бо ранги канали ма уи мекунанд, чтоб подписчик ҷамъ кунанд. Не хай мефаҳмам 65 000 нафар шудем дар як муддати кӯтоҳ, не ки иншолло ки иш нест, иншолло ки оли бор айда зиёд мекунанд. Ну инстаграма удалид мекунӣ, ютуба, сайта ҳама чиза удалид карда меша. Як чизеро ки ман эҷод мекунам ғайри ин сайто дар як ҷои дига сохранӣ меша, ташни дар ду ҷо. Якумш дар дили мухлисон, диюмш дар мозгаш. Ай унҷа чӣ хел удалидшон мекунем? Ай унҷа чӣ хел удалидшон мекунем? Канали нави ма Шон ТВ ама касар подписаться мекунем, кадоме ки дастгирӣ карданиям бародаро. Немқа хоҳиш ба брат ки поделиться кунем видеоро, ссилкаи канали маро бизанед, сообществода мепартонем видеоро дар каналотон мепартонед, блогерое ки видео мекунанд ҳамин темада, хоҳиш ҳаматонем ссилкаи канали маро бумонед. Паноҳи Худо ҳамат зинда ва саломат бошед.